Салом алейкум, бародаро. Бубинед мӯъҷизаро, ки гов алов мехӯрад. فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين حنانهم باعوا وفائي. Салом алейкум, бародарон, хоҳарон. Чӣ хеле ки шумо дар навор мушоҳида карда истодаед, оби дарё дар деҳаи Шоразм, шаҳри Ваҳдат, чунин рангро гирифт. Ба мисли хун об дарё сурх шуд. Ин ҳам бошад, ба гуфти баъзе аз бародарҳо, аз бехи як санг чунин ранг баромада ба дарё илова шудааст. Мӯъҷизаи Худоро бинед, бародарони азиз.